ё ки дар ягон банк маблағ доштагӣ бошем, пеш аз 18 солагӣ бо тариқи иҷозати суд пенсия бигирад, нафақапулӣ бигирад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Дар бораи чорни списка суҳбат мекунем. Чӣ шид ҳамӣ ва киҳо метавонанд ки даъво кунанд барои бо тариқи хатогӣ номшон дар ҳамҷо баромаданаш. хоб нафарҳое ки дар Россия қарор доред ва барои боварӣ ба дилпирии хитон бихоҳем фаҳмидан ки ҳамин патенти шумо оригинала ё ки фалшивӣ, номере ки рӯи экран мебирояд дар WhatsApp-аш бинависонед. мавзӯи имрӯзаи мо: муҳоҷирон аз иштибоҳҳо дар рӯйхати Федератсияи Русия шикоят карданд. ин муҳлат аллакай ба анҷом расид. санаи 5 феврали соли 2025. чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо медонем, 120 000 нафар номаш дар чорн списка баромадагӣ буд, аз сабабе ки бисёриҳош мисол документ надоштанд ё ягон нарушение кардагӣ буданд. ба ҳар гуна ана ҳамин хатогиҳо роҳ доданшон ва ин муҳлат то 5 феврала буд. аллакай муҳлат ба анҷом расид. бо эҳтиёт бошед. нафарое ки то ҳамин вақта документҳоро соз накарден, рейдҳои сахт рафтесай ва документҳо набошанд, депортатсия кардана бигем сар кардагианд. ва мо гуфта будем ки бо тариқи иштибоҳ номи касе ки мебирояд имконият ҳастад ки номша снимат кунанд аз ҳамон рӯйхат. аксари муҳоҷирон ҳангоми дарёфти паём аз бонкҳо дар бораи баста шудани ҳисобҳои бонкиашон, инчунин ҳангоми боздошт ва ихроҷ аз кор фаҳмиданд ки дар ин рӯйхат номнавис шуданд. дар рӯзи охире ки феҳристи мазкур фаъол гардид, дасти кам 31 муҳоҷир барои кӯмак муроҷиат гардиданд. шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон низ буданд. гуфта мешавад ки бештар ин афрод аз қарор доштани худ дар рӯйхати сиёҳ тавассути паёмҳои бонкҳо дар бораи маслуд шудани ҳисоби бонкиашон огоҳ гардиданд. аз сабабе ки ҳар касро бидуни далел дар ин феҳрист қарор медиҳанд, ба ҳамаи муҳоҷирон тавсия доданд ки фавран пулҳои худро аз ҳисоби бонкӣ гиранд. яъне нафарҳое ки ному фамилияшон дар чорни списка ғалтидагиай, мисол дар картҳоатон сум доштагӣ бошен ё ки дар ягон банк маблағ доштагӣ бошен, метавонед ҳамон маблағҳои худтона бигиред. чунки дар ин нашрияи имрӯза омадагиае ки ҳар касе ки номаш дар чорн списка ҳастае, то ҳатто имконият ҳастае ки ана ҳамон пулҳои бонкишона заморозит кунанд. барои мисол ҳамин қонунҳоро риоя накардан ё барои ягон нарушения кардан, ягон проблема карданшон. бигем ки метавонанд нафарҳое ки бо тариқи иштибоҳ агар номшон ғалтидагӣ бошад, бираванд даъво кунанд ва номшона тоза мекунанд аз ҳамон рӯйхат. комментарияҳоро мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. границаи Қазоқистон хоҳед бирен, барои айнав кардани документ номерошон мебирояд, занг заден айноми ма гап занед. Сафархон нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ман дидам дар Тоҷикистон духтар синфи 10 тамом мекунад, ба шавҳар мебарояд. оё ин ҷиноят ба намеравад? пешакӣ раҳмат. баъзан ҳолатҳое ҳастае ки мисол пеш аз 18 солагӣ бо тариқи иҷозати суд метавонад ки фарзанда ба шавҳар бизад, вале синфи 9-10 ин мақсад мумкин нестае. синфи 9-10 ба фикрам 14 сола ё 15 сола мешавад, ин мумкин нестае. дар ҳолатҳое ки маҷбур мебошад оила ё камбизоат мебошад, аз сини 17 солагӣ метавонад ки қонуни муқаррар кунад, аз суд иҷозатнома бигирад. колия нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ман моҳи октябр омадам. дар рӯйхат номи ман буд, метавонам ҳозир равам? пешакӣ ташаккури зиёд. дар рӯйхат номи шумо ки боша, ҳозир ки рафтен даромаден Россия, ҳамин документҳое ки барои муҳоҷир гуфтани одам лозим мебошад, ана ҳамора хуб риоя кунед, чунки боз проблема болои сари хитон нашавад. аввалан ки худованд кулли мардуми тоҷика нигаҳбон бошад, лекин ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед ва қонунӣ кор зиндагӣ кунед. Сунатилло нависонда: дар Россия 15 сол кор кунем, баъдан пенсия мебарорам. саҷи кории Тоҷикистон лозим намешавад ба Россия? илтимос ба ҳамин саволам ҷавоб медодем. пешакӣ раҳмат ба шумо. ташаккури зиёд. ман ҳамаи барномаҳоро тамошо мекунам. дар дина нашрие ки мо гуфтем барои нафақат додани шаҳрвандои Тоҷикистон дар Россия, ҳамун текст нависондагӣ буд ҳамун нашрияда ки ҳар касе ки дар дохили Россия кору фаъолият мекунад, тӯли 15 сол баъдан метавонад ки мисол пенсия бигирад, нафақапулӣ бигирад. ё шаҳрвандои Россияам дар Тоҷикистон ҳамин хеле 15 сол ки кор кардан,
баъд метавонанд пенсия бигиранд. ҳасанов нависонда: салом акаи солимон, ман москва омадам 6 моҳ шид, мигратсиони госси омадам, нав рафтам границаи қазоқ омадам, метавонам бурам патент кунам ё ягон проблема мекунанд? Не, ягон мушкилӣ намешавад. Ҳаме ки дар омаден, дар Россия дар омадан ки шуморо иҷозат доданд, шумо дарҳол айпаи документатсия бишед, яъне ки шумо проблема медоштед, агар Россия дар омадан намемонанд шуморо. Ашиқ нависонда: салом акаи солимон, ман дар Россия 9 моҳ будам ва патент то охира доштам. Чанд қапас метавонам ба Россия равам? илтимос ба саволи ман ҷавоб мегуфтем. Муҳим ай. ҳамаи чизо ки 100% бошад, дарҳол боз метавонем ки сафар кунем ба Русия. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум, ВНЖ дорам, не ки дар ҳамин списка 120,000 ҳаст номум. чо кардан дар кора якай солимон. муҳлат додагӣ буданд барои ин мушкилиҳоро ҳал кардан то 5 феврала. ва мо 10 борам видео кардагем, фаҳмондагем. аллакай муҳлат ки ба охир расид, ҳозир ман намедонам, ягон тавсия дода наметавонам. бо ягон гап кишид, мисол яке продлитиш мекунанд ё ягон тағйирот ворид мекунанд, худо хоҳад бо мефаҳмонем ба шумо. мисол барои роҳи кори шуморо осон кардан. тамошобинони азиз ва гиромии қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com